дӯстони азизу меҳрубонам, пеш аз шурӯъ кардани видео ба шумо ҳамин канали беҳтарин канали сохтани гулҳо бо дастони нозуки ҳами дугонаи ма соз мекунад. Резинкачакҳо барои духтаракҳо, ҳар хел бантикакҳо тайёр мекунад. Омада ҳатман обуна шавед, аз канал хабардор мешавед. Ва дар инҷа боша влогҳои беҳтарин дора, пухтупазоям дора. Бачаҷонша нав тӯй кадан ба қарибги дуромада табрик кунед аз номи канали Блюда ТЖ. ҳатман ки дуромада номи мо саломи худро расонед. Силкаи каналша дар якум комментария закрепит мекунам. Умедворам ки боварӣ дорам ки гапи мара дар замин намемонед ва ҳатман ки дуромада дастгирӣ. хело миннатдор мешавам аз ҳар яки шумо дӯстони азизам ва влоги худамонро бошад чӣ хеле ки ваъда дода будам сар мекунем. Ай тамошо. рӯз бахайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. шукронаи худо мо ҳамсозем хубем. чӣ хеле ки ба шумо ваъда дода будам нишон медиҳам влоге ки мо қати модарҷоном тамошо рафта будем, парки Фирдавсӣ бугем. михел дар хонамон наздик аст, чӣ хеле ки гуфта будам дар хонамон наздик аст. учаҷон ма гирифтум рафтем ва дар инҷа чун ҳар вақта фаризаи думи гулло як гул бе бу накашидани ай таги дасти ина мегзарами ай аввали парк то охири парк ҳама гуллоро бу када рафтай. Намихел қати учаҷоном, хоҳарам, додарам, Сония, Фарик, Фаризаву Маҳваш. Инҷа боша Фариза гирья мекунам, ман ис намерам, мара карусел бубаред гуфтеста, ям карусели баланд мерам гуфтеста. Яке дид ки дар уҷа инаи чо батуто Лимпопо бугем, давид рафта ки Лимпопо барои кӯдакои май даг ябораги ай Фаризада май дода буде. Бо чӣ кардем? Бо поёнтар ҳамун ҷои ҳар вақта мерафтагимонро бурдемша. Инаи ҷо инаи батут май дакай барои кӯдакоям 1-2 солайда. Инаи ҷо боша мерам акаусу бурдастемша шодӣ кадестаи аллакай дидаинго. Вая нигоҳ кун мега ина дуромадем дуриаму парк бугем. Инаи ҷо фонтано, инаи ҳама карусели калон, шавида прогулка, ҳавои салқин. И Маҳваш хай духтари очамай бугем. Ай очам канда намешавӣ. Маҳвашаму фақат очам пуштиша мегире катиаммо. Инаи ҷо даи вертолётча сувор шуда. додарам сувор намешавам, гуфт Фариза гирья кард сувор мешавам. Боша Сония Фарик барои хоҳарам барои анами киштӣ тайёрӣ дидеся ночура дастидин. Ночура чун расид, навбат чун расид, меран ак сувор мешаванд, дили ма ҳавоӣ шидеста. Инҷа Фариза бо гирья кард, хайр оварда даи карусело сувор кардем бо. Ва дар инҷа боша бо Сония Фарик ба дамо карусели баланд сувор шудан. Телефона додам хушрӯ видео кунед, гуфтам шоми душанбера хушрӯ видео накардиян, тарсидиян. Намихали ямахарам боша хоҳарам кам кам видео карда. Намихал дӯстони азиз, намихал гулият кардем. Дӯстони азиз, дар инҷа боша нами киртара хоҳарам овардай ба мара кирта будуз мега. Духтанои ма дар ома хулай бароям овардай ба мара ки будузумша ва инами ҳози сар мекунем медузум мешам бо нишон метем ки чӣ хел медузем. материали хеле мулоими хушрӯи паладнояй ҳами свет маҳқул шудайша амира гирифтай. дӯстони азиз, намихел киртаи хоҳарма духта шидум. ҳеҷ гилак плак начаспонемша, ера гилак худаш мечаспона, хушрӯ мечаспона худаш. Баъд намихали якта нумолча кадем аями. намихали нигин часпондайша худаш. Оро додайша. Вай нами киртара намихали духтам дӯстони азиз. Просто як. Нами ҷакошта гул мечаспона ранги Сония тамом. рӯз бахайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худо созем хубем. дар инҷа боша бо ина ёро Сония тайёр када. и аз вола мондагӣ буд. ёро гуфтак биё сухарӣ кунем. намихали сухарӣ кам хали инҷа бошад на хеле пирашкӣ кардагием камтарак ба капуст мекунем. Капуст, помидор, пиёз. инҷа дар аллакай Сония сухарикоша андохт. сурхакша во мегирем.
бой неҷада чӣ дорам не қаг ёра ҳамута бирён мекунам чӣ мегӯянд мо сустак мегӯем аку намедонам дигаро чӣ мегӯянд ҳозир ира реза мекунем ира бирён мекунем камтарак бирён мекунем баъд мепечонем тайёр мекунем чиша бо нишон метам ира реза кунам майда бо нишон метам нам хали пухтаи золотистый свет шуда чӣ мекунем ша мегирем ба камтарак намаки ролтон мезанем ша сухаригимон тайёр меша нами хел тайёр шид дӯстони азиз камтарак хунук шава ба кӯдакода метиҳем дӯстони азиз ма дар нами коса намакҳо овкадагиём иқак намак овкадагиём баъд нами гашничо укроби қоқ буд андохтам вай на ёра тунук карда на хали бирён кадеста на ёра дастма дамо тар када даи шакида нами хали на хали бирён кадестам дӯстони азиз дар иҷа пиёзша каме 2 дақиқа тафт додам мулоим шид басай чира капуста меандозум бо як 3-4 минути дига тафт метимша нами хел капуста меандозем чӣ хеле ки медонед капустам об мебурорад то ҳамо мулоимак шиданша як бирён мекунем тамом як тафт метимша тамом дӯстони азиз ма дар иҷа намаку чи помидорша андохтам нами хеле як бори дига тафт метим помидорош об шава баъд мегирам пирашкиёро тайёр мекунам дӯстони азиз анами салати мо нами хеле тайёр шуда буд ман нишон надодам нами фаршмон бугем нами хеле тайёр шуда буд наҳа иҷа печондестам иҷа ина печонда шидам нами хеле ҳозир оға намондум гарм шава чӣ мекунам бирён мекунам шона дӯстони азиз анами хеле андохтам ҳозир сирхак шава мегирам баъд ба моштиёи том дӯстони азиз анами хел пирашкиёи моам тайёр шуд хеле ҷӯшанд берунаш хрустияше молоимакай берунаш анами хеле наёам молоимака дар ҳаминҷа видеоро ба поён мерасонем то видеои оянда дар паноҳи худо бошад худо нигаҳдори ҳар яки мо шумо бошад хайр дӯстони азиз